ба фикри ман имсол дар чемпионати 2016 дастаи мунтахаби Нидерландия чемпиони Европа 2016 мегардад, чунки онҳо аз тамоми ҷиҳат имконият доранд, ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ имконияти хуб доранд ки ҳамин сол чемпиониро ба даст гиранд ва дар он ҷо бозингарҳои хуб ҳам бозӣ мекунанд. Аз ҷумла яке аз бозингарҳои онҳо ин Робен ба ҳисоб мегардад. Да, я смотрю. Я не знаю, но в прошлом году выиграла Германия, думаю, в этом году тоже она выиграет. Ба фикри ман имсол дастаи Франсия бо Германия финал мебарояд ва дар ин бозӣ Франсия қаҳрамонии худро нишон медиҳад. Ба фикри ман Франсия бозингарои хуб дорад ва ҳам ин чемпионат дар Франсия мегзарад, аз ҳамин сабаб ғолибият ба даст меорад. Гризман, Погба ва дигарон. Ман футбол ба иш нестам, ман теннис машқ мекунам. Неки ба фикри ман Франсия чемпион мебошад. шумо барои чӣ тамошо намекунед? Намефаҳмам футбол мада.